салом мухлисон ва дӯстдорони олами савту наво. Инак рӯзномаи навбатии даври аввали шоу барномаи озмунии Парвинро манзуратон мегардонем. Бинандагони азиз ва мухлисони гиромӣ, тавассути рӯзнома шумо имкон доред ки боз бо якчанд иштирокчони ин лоиҳа ошно шавед ва ёдовар мешавем ки ин озмун дар толори зебо ва бар ҳавои телевизиони Баҳористон баргузор мегардад. ва нафароне ки воқеан ҳам истеъдоди хуб доранд метавонанд дар шоу барномаи озмунии Парвин ширкат варзанд, зеро ки ин имконияти хубест барои ҷавонону наврасони соҳибҳунар. Нозим, ба лоиҳаи Парвин хуш омадед. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Хоб, имрӯз ба ин лоиҳа бо чӣ дастовезе омадед ва мухлисонро бо чӣ ҳайрон месозед? من امروز با سرود استاد شادروان اسمرود الف آمدم. این سرود نام دارد بیمان من سوزمون تو در امان باشی و این سرود را میخواهم بین تماشابینان سراینده باشم. نازیم، شما بیشتر با کدام سراینده ها پیروی میکنید و در کدام ژانر مثلا سرود میخونید؟ من بسیارتر استاد شادروان ظفر نازیم پیروی میکنم و همچنین با استاد شادروان اسمرود الف. من بسیارتر سرودهای خلقی این هم کسرا همین آد نفری که از گفته گذاشتم میسرایم و در بسیار جاها این سرود این نفرها را سراییدم و مثلا در ژانر استرادا چی؟ در ژانر استرادا هم نیست، در محفل ها اشتراک کردم و سراییدم. нозимҷон худойбердиев аз ноҳияи шаҳри нав мебошад. айни замон ӯ донишҷӯи курси дуюми донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода аст. нозимҷон мухлиси ҳунармандони маҳбубу шинохта шодравон зафар нозим ва дӯстмурод алиев мебошад. ба нозимҷон бештар сароидани сурудҳои халқӣ писанд аст. тамоми сад ҷавононро ба кор бахшад. Парвин Ахун, мо дарак ёфтем ки шумо нисбати дигар жанрҳо, масалан дар жанри шашмахон суруд сароиданро бештар меписандед. Ин рост аст ё на? албатта. Хоб, барои чӣ маҳз шашмахон, масалан дигар жанрҳо не? зеро ки ин жанр аз ҳама жанри мураккаб мебошад. вақте ки мо жанри шашмақомро аз худ кардем, мо метавонем дигар жанрҳоро аз худ ба зудӣ аз худ карда тавонем. Парвин Ахон, агар аз шумо дар саҳна аъзои ҳакамон хоҳиш кунанд ки масалан дар ягон жанри дигар суруд сароед? ман ба ғайр аз суруди асосии худам боз якчанд суруди дигаам овардаам ки барои тамошобинон сароям. Саломат бошед. Шумо аз чанд солагӣ дар ин жанр, яъне жанри шашмақом масалан суруд месароед? аз синни 14 солагӣ. парвина ҳасанова донишҷӯи курси якуми коллеҷи санъати ба номи аҳмад бобокулуфи шаҳри душанбе мебошад. парвина синни 14 солагӣ шавқи сароидан дорад. ӯ жанри шашмақомро меписандад. устодаш дар ҷодаи санъат овозхони шинохта лӯҳира муъминова мебошад. این آواز با امکانیتی باز هم انکشاف یافتن دارد. احساس کرده میشه با این جوانی اینقدر اوجای بزرگه گرفته توانستن. این البته مهارت بزرگه. من آوازم پروینه میدم. бинандагони азиз, бояд бигӯем ки ҳамаи иштирокчони шоу барномаи озмунии Парвин бо овози зинда баромад мекунанд ва ҳар нафаре ки ҳунару истеъдоди худро нисбати рақиби худ беҳтар нишон дода метавонад, албатта аз ҷониби доварон баҳои сазовор мегирад. дар шоу барномаи озмунии Парвин дар 3 жанри санъати мусиқӣ, сарояндагӣ, навозиш ва рақс он нафарони ғолиб дониста мешаванд ки бо ҳунару истеъдоди худ ҳамагонро ба ҳайрат мегузоранд. акнун мегузарем ба қисмати дуюми озмун ки он жанри навозиш аст. рамазон,
аз чанд солагӣ ба найнавозӣ машғул ҳастед? ман аз синни 16 солагӣ ба навохтани най шурӯъ кардам ва дар коллеҷи санъат мехонам. устоди ман Зафар Абдуллоев мебошад. ман дар ин асбоби най хеле шавқу ҳаваси зиёд дорам. рамазон, шумо рақиби худро мешиносед ва аз ҳунари ӯ ҳам бохабар ҳастед ё на? ман рақиби худамро дар ҳамин ҷо шинохтам ва аз ҳунари ӯ ҳоло хабар нестам. ба ғайр аз ин асбоб дигар асбобҳои мусиқиро ҳам навохта метавонед ё на? бале, асбобҳои флейта, саксофон, кларнета навохта метавонам. пас чаро бо флейта ё ин ки саксофон дар лоиҳаи парвин иштирок накардед, танҳо бо най? чунки ман дар ин асбоби най мехонам ва дар ин хеле шавқу ҳаваси зиёд дорам ва аз ҳамин сабаб ман бо ин асбоб омадам. рамазон мирзоев таълимгирандаи коллеҷи фарҳанг ба номи Партоб Буйдоқов мебошад. чанд сол аст ки ба сӯзи най шавқ дорад. устодаш Зафар Абдуллоев аст. рамазон аз уҳдаи навохтани созҳои флейта, кларнет ва саксофон низ ба хубӣ мебарояд, вале дар шоу барномаи озмунии Парвин маҳораташро дар сози най нишон дод. ҷонибек, ҳамин навохтани най мушкил нест? мушкилӣ дорад. мушкилӣ дорад? ростӣ барои чӣ пурсидам? ман ҳамин қадар ки масалан агар най навозам навохта наметавонам. шумо сабабашро гуфта метавонед ки дар чӣ аст? сабабаш дар ин аст ки бояд устод дошта бошӣ дар ҳамин асбоб. бе устод кор карда намешавад ин асбобро. яъне нозукиҳои худро дорад? бале, нозукиҳои худро устод мефаҳмонад. мисол ин чӣ тавр асбоб аст, аз чӣ тавр пуф карда мешавад, мисол ва сурохиашро чӣ гуна бояд дорем. аз ин сабаб устод доштан. саломат бошед, саломат бошед. хоб, чанд сол аст ки бо ин асбоби мусиқӣ масалан машқу тамрин мекунед? ман аз синфи чорям вақте ки бобоям санъаткор аст, вақте дар хона менавохт, ман гӯш мекардам. бобоҷон, кай ман санъаткор мешавам, мегуфтам. аз ҳамин сабаб бобоям маро ба мактаби мусиқии ноҳияи Файзобод бурдам монд. устоди ман Холиқов Убайдулло буд. баъд дар бораи асбоб ба ман маълумот дод. баъд ман завоқманди ҳамин асбоб шудам. аз ҳамин сабаб то ини ҳозир ман дар коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи Аҳмад Бобоқулов 4-ум курс мебошам. устоди ман Саидов Саимиддин аст. ҳамин асбобро ман ҳамин ҳунарро дар пеши ҳамон кас машқ мекунед? пеш мебарам. ҷонибек Бекмуродзода аз ноҳияи Файзобод мебошад. дар аввал нозукиҳои сози найро ба ӯ Убайдулло Холиқов омӯзондааст. баъдан барои такмил додани маҳораташ дар жанри навозиш донишҷӯи коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобоқулови шаҳри Душанбе гаштааст. айни замон дар курси 4-ум таҳсил мекунаду устодаш Саидмуддин Саидов мебошад. пешниҳод мекардам ки дар оянда боз асарҳои бисёр калонҳаҷмро гиранд. ино баҳои худама ба ҷонибек Бекмуродзода медиҳам. мафтуна ба лоиҳаи Парвин хуш омадед. шумо ки дар ансамбли рақсии лал машқу тамрин мекунед, гуфта метавонед ки дар як рӯз ҳамроҳи муаллимаҳоятон чӣ қадар масалан машқу тамрин мекунед? 4 ё 5 соат. 4 ё 5 соат. хоб, барои омода намудани рақсе ки дар лоиҳаи Парвин иҷро мекунед, чӣ қадар вақт масалан машқу тамрин кардед? 1 ҳафта. 1 ҳафта. яъне бо тайёрии ҷиддӣ омадаед ва дар саҳна ҳамаро бо рақси худ мафтун мекунед. бале. дар қисмати охири барнома жанри рақс манзури мухлисону доварон гардид. мафтуна Валиева дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. ҳамзамон дар ансамбли рақсии кӯдаконаи лал машқи рақс мекунад. устодонаш Оҳистамо Сухиева ва Гулнура Сухиева мебошанд.
фарангез имрӯз ин қадар зебо шудед. ташаккури зиёд. саломат бошед. имрӯз шумо дар жанри рақс баромад мекунед, ҳамин тавр дар лоиҳаи Парвин. хоб бо чӣ гуна тайёрӣ омадед, бо чӣ гуна дастовез омадед ва мухлисонро бо кадом рақс мафтун мекунед? ман рақси доира ва испаниро пешкаш менамоям. яъне бо ҳамин либос рақси испаниро иҷро мекунед? не, ман бо ин либос рақси доираро иҷро мекунам ва дуюм рақсам испанӣ мебошад ва ман либосҳои испанӣ дорам. саломат бошед. фарангиз имомзода хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 38 шаҳри душанбе мебошад. шуғли дӯстдоштаи фарангиз рақсидан аст. фарангиз айни ҳол дар ансамбли рақсии кӯдаконаи ситораи умед таҳти роҳбарии фирӯза қосимова тамрини рақс мекунад. баҳри фароғати хуби мухлисону ҳаводорони шоу барномаи озмунии Парвин, ин навбат низ меҳмонҳо аз ҳисоби ҳунармандон даъват шуданд ва бо ҳунарнамоии худ таъби тамошобинонро боз ҳам болидатар гардониданд. мухлисони азизи шоу барномаи озмунии Парвин, шумо ҳам метавонед ба иштирокчии писандидаатон тавассути смс паёмакҳо овоз диҳед. таваҷҷӯҳ кунед ба тарзи дурусти равон намудани смс паёмакҳо. барои ин ба сомонаи телевизиони Баҳористон ворид шуда, овози худро ба иштирокчии писандидаатон метавонед ирсол намоед. хуб, тамошобинони гиромӣ, ёдовар мешавем ки мақсад аз баргузории лоиҳаи Парвин дар он аст ки кӯдакону наврасони соҳиби истеъдод имкон пайдо кунанд ки ҳунару истеъдоди худро тавассути ин лоиҳа ба ҳамагон муаррифӣ намуда дар ҷодаи санъат муваффақ бигарданд. пас гуфтанием ки шитобед ва ҳунари худро дар ин озмун бисанҷед. дӯстони азиз, ин буд рӯзномаи навбатӣ даври аввали шоу барномаи озмунии Парвин. аз ҳунару маҳорати иштирокчиёни дигари лоиҳа шуморо дар рӯзномаҳои минбаъда огаҳ месозем. таманно мекунем ки дар хонадони шумо мухлисони азиз суруду тарона ва оҳангҳои ҷаззоб садо диҳаду ҳамеша фараҳманду дилшод бошед. хайр, то дидори дигар, хуш бимонед. Ватан равшан ба мисли Парвин.